салом. инҷо бемористони шаҳри Исфарии вилояти Суғди Тоҷикистон аст, ки имрӯзҳо ҳамчун бинои карантин ё маркази карантин истифода мешавад. ҳамаи шаҳрвандои Тоҷикистон, ки аз марзи Қирғизистон убур мекунанд, мустақиман ба ин марказ оварда мешаванд. аз шоми 20 март то рӯзи 25 дар давоми тақрибан 6 рӯз ҳудуди 110 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон, ки аз Қирғизистон ба Тоҷикистон гузаштанд, аз гузаргоҳи марзӣ мустақим ба ин марказ оварда шуданд. албатта мо аз хабарҳо медонем, ки дар Қирғизистон аллакай ҳудуди бештар аз 40 кас ба вируси корона гирифтор шудааст ва ин рақами расмӣ аст. ба ҳамин хотир касоне, ки аз Қирғизистон мегузаранд, марзи Қирғизистону Тоҷикистонро убур мекунанд, ба инҷо оварда мешаванд. инҷо то ин замон беморон муолиҷа мешуданд. ба ҳамин хотир аз наворҳое, ки мо дар шабакаҳо мебинем, яъне шаҳрвандои Тоҷикистон, ки аз берун, аз хориҷ мебиёянд ва дар дараи Варзобу Ромид таҳти карантин гирифта мешаванд, шароити инҷо нисбат ба Варзобу Ромид нисбатан беҳтар аст. муомилаи табибонам хуб аст. бархе аз касоне, ки дар карантин ҳастанд, аллакай ҷамъ мешаванд инҷо. ва бояд гуфт, ки аз шароити нигаҳдорӣ тақрибан касе шикоят надорад, зеро саҳар, нисфирӯзӣ ва шом ғизои гарм таъмин мекунанд. утоқҳо ҳам нисбатан беҳтар аст, ҷойи хоби тоза, муомилаи ҳамшираҳои шафқат, табибон ҳам хуб аст. ва як ҳодисаро мехоҳам нақл кунам, ки яке аз карантиншудаҳо, як духтари ҷавон 3 маротиба талоши фирор кард ва 3 маротиба ҳам аз нимароҳ баргардонида шуд. ҳарчанд ки табибон мефаҳмонданд, ки фирор кардан мамнӯъ аст, бояд 14 рӯз дар карантин боқӣ монд, вале намехост, ки инҷо боқӣ монад ва аз фурсати намедонам шабона буд ё субҳи барвақт истифода карда фирор кардааст. пушти ин бемористон девор надорад ва берун рафтан бисёр осон аст аз ҳудуди минтақаи карантиншуда. инҷо дарвозае, ки мебинем, дарвозаи марказӣ аст. пушти дарвоза посбонҳо ҳастанд аз ҳисоби кормандони мақомоти қудратӣ. хуб, меравем дохил ва ин ҳам дари канорӣ ҳаст. инҷо ҷои дастшӯӣ. хуб, маълум аст, ки чанд вақт аст таъмир надидааст. ҳуҷраи 4 дар ҳуҷраҳо 30 нафарӣ хобанд ва ин намуне аз ҳуҷраҳо.